Ассалому алайкум дӯстони азизи ма, хуш омадин ҳама каса ба канали ма. Подписчикои азизи ма, барои шумо намехе як канале ки шумо дӯст медорен, анам хали каналои влога, канали пухтупаза, бисёр пухтупаза ба ҳар хел лайфхак нишон метиҳад. Ина чихе сабата тайёр мекуна, ина сабат тайёр кунира барои шумо нишон метиҳад, чихе порядка мекуни, мотиватсия да влогаш ҳами тамошо мекуни, мехези ҳамо хӯрокҳои нишон додагиша мепази одди када нишон метиҳад. Ҳар влогш да ҳар хел чизои необычне нишон метиҳад. Дар як влог чанд чиз пухтупаза, хӯрокай, шириния, чизе ки буфоратон дар ин канал ҳастай, баъд лайфхакҳои необычни мегай. Канали беҳтаринае ки ман дӯсташ медорам, фақат ман тамошо мекунам. Ман ҳамин каналро бо як омлети бамазза барои шумо нишон метиҳам. Ай омлет кардам, ай ҳамин канал гирифтам. Шумоам тамошо кунед, дуроен, силкаша дар описании закрепит мекунам. Комментария да силкаша закрепит мекунам. Дуроен обуна шавен, аз номи канали ма салом расонен, яъне подписатсия кунен. Духтаро беҳад канали зурай пушаймон намешавен. Бо духтаро каналак нав кушодагиай, ҳамқа хейтер пайдо кадай ки ҳамқа душман дора. Дуроен да комментариёш гапоша бубинен. Беҳад ба хели бисёра ай тарафи ҳами тамошобинош шумо буд ки чӣ хел рецептора нишон метиҳад. Беҳад корош хушрӯа, аккуратния, бо ҳами сад будониям, бо чӣ хела ая ҷои дига мебини, бо ҳавас мекунӣ, мехези тайёр мекунӣ, наметонистагиёда бо зур мешава ки одди када рецепта мефаҳмона, метонистагиё барои шумо мотиватсия мешава. Тамошо кунен. Канали занонаҳай, беҳад чизора барои худтон меомӯзен. Чӣ хел аз интернет магазин харид мекуна, бо нархи арзон нишон додагиай, кадоми москвадай бо вайда беҳад зур мешава. Чанд чизор лайфхакора ёд метиҳад, ёд мегирем. Ина мепурсиден каналои беҳтарин, ана ма барои шумо нами рӯз анами канала тавсия медиҳам. Ай номи канали ма будуроен дастгирӣ кунен. Духтаро саломат бошен. духтарои хушрӯи ма, подписчикои меҳрубони ма, имрӯз ма барои шумо тарзи тайёр намудани сметаника я намудо ширинӣ бо лаззатай пирогай тагаш песочнияй болош заливной чӣ дора, начинка дора. Беҳад бо лаззатай ба мо лозимай 250 грамм орд, кадоме ки тарозу надора, инем хел 1,5 стакана тақрибан дар пештон орда бигирен. Камкамиам андозен, ҳеҷ гап надора. иҷада як қошиқча разрихли тилай, як дона тухм, 4 қошиқ шакар, 150 грамм маргарин. ана аввал мо бояд крошка кунем. духтаро орда медозем. вақте ки орда бехта вай мекунем ки ваздуш небиёя, орда мебезем. ана мехе баъд шакар 4 қошиқи неми калон қати 80 грамма иҷа. ма ба қошиқ шумо да гуфтам ки бисёриё тарозу надорем. ма ба хоҳиши шумо бо ҳамира кадистам. баъд маргарина 200 грамма маргарина мегирем, кам таракша мемонена, мондагиша
истифода мебарем 150 грамм мешавад. Анамиҷа аввал крошка мекунем, баъди крошка тухма ҳамроҳ карда хамир мешӯрем. Анам хел мешӯремша хамирмон на сус мебиёяд на сахт. Хамир беҳад хеле мягк мебиёяд, ба худаш маълумай. Ма диаметри 22 дакадагием духтаро. Инам хел агар ки шумо надошта бошен ҳамхали лист, шумо метавонед ки дига хел листои ҳами круглидан бикунен. Агар бисёр карданӣ бошен бо ҳами маҳсулота двайной зиёд мегирен. Ҳамхали калитсои кругли и сета дора, ҳамиё уқа қимат нестад духтаро. Шумо як наборша гирен бе ҳар чизи даркория, чанд қадар шумо ира истифода мебарен, ҳичи намеша оҳания. Анамихе духтаро чӣ мекунем ша камтар ман ҳамихе ози ростш кардам. Бине хамир мягке ба дастам рост мешава. То дарунаш начинкаша тайёр кардана ма дар холодильник мемонам ша бо хамир хушрӯ рӯ мегира, бо хушрӯтар ами боло бортикош рост мешава. Анама иҷода тайёр мекунам. Якта чӣ қати сметанаи 25% қати кардистам, барои ки ба маззаҳай сметанаи 15% триштаракай ё ширинакай. Як пачкаш ҳами 330 грамм доштай барои размери 22 сантиметра. Баъд намиҷада 8 қошиқ шакарай барои ки ширин шава, 4 дона тухм. Агар шумо дар ширини баъд маъқул набошад, шумо метавонед ки 5 қошиқ 6 қошиқ шакар андозен. 150 грамм шакарай 8 қошиқ мешава. Ма ҳамроҳ кардам, анам хел аралаш мекунам. Агар кукурузни крахмал дошта бошен, 1 қошиқ калон андозен, надошта бошен ҳеҷ гап надора. Анам хел бинем бо чӣ хел хушрӯру гирифт, рост хушрӯ шуд. Анам меандозем дар духовка 1 соат да мепазад духтаро. Агар духовкатон бай боша, ҳами калоно боша, беҳад хубай. Одил боша, шумо пастар монеша дар градуси 160 градус монен одил да барои дарунаш майдатаре, тез насӯза. Дар мобайн ин намеша ку вақте ки ягон сетка, ягон лист мемонем, болои ҳамуда мемонен ира поёнтарда. Дар духовкаи хе калон дар байнаш мемонен духтаро. Дар градуси 180 градусда мемонен духовкаи калонда то пухтанша. Вақти пух дига намеҷунба, сахт так мешава. Сахт так анам хел мешава. Инам хел мебремша. Бинен як десерти беҳад болаззатай. Ма чанд қабл мехостам ҳамин тайёр кунам. Имрӯз насиб буда ина тайёр кардам. Рецептоша дар описанӣ менависам духтаро. Вақте ки яке ман сразу видеоро партофтам, ба ососта описаниша менависам, баъди 15 минут пасаш меброя. Агар ки нанависам, мабодо фаромӯш кардам, сразу амада дар комментариям анохе подписчикои чақон дорум, анамхе мада хабардор кунем. Беҳад ма шод мешавам ки меша ки фаромӯш мекуна одам. Ма ҳатман барои шумо менависам ки чанд қаи рафтак. Духтаро иҷода ма омлети беҳад болаззат бо рецепти канали ҳом влог кардам. Беҳад зурай каналш дорен, ҳамхе чизои зура аяму ёд мегирен, мепазен ба субҳонатонам, ба обедам, баъд ифторам, ҳамаш да шумо метавонен ки хӯрокҳои болаззат ва хӯришҳои болаззат, шириниҳои болаззат аз канали ҳом влог гирен. Иҷода ба мо 5 дона тухм лозимай, каме укроп, каме шир, ним пиёла шир ва 3-4 дона помидори миёна ва намак. به هلالت یا مصطفی محمد دل میرود به
ина духтарои хушрӯи ма тайёр кардам. Паст мондам, болоша пӯшондам, кришкаша беҳад хушрӯ пухтак бо лаззат омадай барои субҳонаи ҳам фарзандо, ҳам худам беҳад чизи болаззат тайёр кардам. Барои шумо як мотиватсия мешавад, рецепти оддӣ ҳама дораи маҳсулота, тайёркунишам беҳад осонай. Дар 2-3 дақиқа тайёр мекунен. Сраза мепазад, тезда мепазад, ки успед намекунен. Ҳама чиша медозен, кришкаша мепӯшен, тамом, аллакай тайёр шуд. Ина субҳонаи мо аллакай тайёр шуд. أنت في الوجدان حي أنت للعينين دي أنت عند الحب دي أنت هذا الصفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. Иҷа омадем Сиёмамол, баъд рӯпарӯи Сиёмамол бо парк ҳастай, парки Фирдавсӣ. Концертай гуфтан рафтем, ки маҳкам тамом шудай, маҳкам кардиян, успед накардем тамошобинон. Баъд омадем ҷо Сиёмамол тамошо кардем, барое ки мо набудем дар Тоҷикистон, Сиёмамол кушода шуда буд. Баъд таъриф мекарданд, ки ҷои зӯрай, ҳамаи чӣ ҳастай. Баъд мо омадем Сиёмамол, иҷада KFC-ай, ҳамаи чӣ доранд, тамошо кардем, гаштем, баъд хона рафтистем иҷада. Иҷа ваяй ҳамун рӯзи 15 сентябрай раҳо маҳкам буд, меҳмон буд дар Тоҷикистон. Бегаҳишай аллакай раҳо кушода шудагиай, ҳами як зданияи нав сохтагиан, ҳозир вая танаш свита музика беҳад фасон кардагиан. ҳозир барои шумо нишон метиҳам. Ана хеле хушрӯ, ободӣ, фасони ватана бинед. ана хеле рӯшан, беҳад хушрӯ. бо барои шумо дилам қарор нагирифт, навор кардам, ки шуморам тамошо кунен аз ғарибӣ. саломат бошен дӯстони азизи ма. Худованд нигаҳбон боша подписчикои мара дар куҷое набошед, дар кадом канори гӯшаю канори дига давлатам ки бошен, худованд ҳамеша нигаҳбонтон боша. барори кортон тия. барои подписчикои ҳастанд ки бефарзанде, мега дуотиен. ҳамеша мо дуогӯ ҳастем барои ғарибо, барои бефарзандо, барои дармандо. худованд дармандора шифои комил тия, бефарзандора соҳиби фарзанд куна, аз неъмати ширинаш, меваи ширинаш насибуш гардона. саломат бошен дӯстони азиз. анаму зданияе ки ай дур нишон додистам, анамуай беҳад фасон. то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.